20 сентябр ба чам Айросия омад. Ягон документ надошт. ҳамин авф аниқа дар дохили аэропорт рейдҳои сахтай. Кай роҳи оҳани Тоҷикистон кушода мешавад. Онаи Тоҷикистон коғази ваксина бигирӣ. Дар Россия ба кор меравад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо ба мисли доимӣ дар аввали видеомон қурби асъори имрӯзара мегем ва баъдан видеора боз идома метиҳем. То охири навора бо диққат тамошо кунед. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз $100 баробар мебошад ба 1125 сомонӣ ва 100 евро бошад баробар мебошад ба 1313 сомон, 1000 рубли русӣ бошад баробар мебошад ба 158 сомонӣ. ва ногуфта намона, ма конкурс гузаронидаистам ва касое ки ай конкурси ма билет харидагиян, шумо дар хотиртон нигаҳ бидоред ҳамин чизе ки конкурси ма дар инстаграми шахсии ма гузаронида мешавад. номи инстаграм дар рӯи экран аст, сай бидорен обуна бошен. ва касе ки билет харидорӣ кардан мехоҳад, дар рақамҳои WhatsApp бинависонен. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран ҳастад. бинависонен 19 дона приз дора конкурси мо. соҳиби яке аз призо метавонем ки бишен. аввалин ахбороти мо оиди дар Федератсияи Россия шаҳри Москав нақша дорад аз истифодаи муҳоҷирон дар сохтмонҳо пурра даст кашанд. яъне ки аз истифодаи қувваи кории муҳоҷирон ва аз истифодаи нерӯҳои муҳоҷирон Москав як лоиҳае тайёр кардание ки бояд дасткашӣ кунад. ба хотири чӣ? ба хотире ки айни ҳол шахсиятҳое ки дар биноҳои сохтмонии Федератсияи Россия шаҳри Москва кор ва фаъолият мекунанд, дар ин рӯзҳо наметавонанд ки 70 ва 80 ҳазор рубл дар як моҳ қонеъ бигардонанд ҳамун шахсиятҳоеро ки кору фаъолият мекунанд. аз сабабе ки шахсиятҳое ки дар биноҳои сохтмонӣ кор мекунанд, фикр мекунам ки бениҳоят коршон вазбинай. мисол соати коришон зиёдтар, рискшон зиёдтар ва ба ҳамин хотир баъзе аз шахсиятҳое ки кор мекунанд ба 70 ҳазор ё ки 80 ҳазор рубл қонеъ намешаванд. ва аз ҳамин сабаб Москав низ дар ҷавоб гуфт. мақомоти Москав нақшаи даст кашидан аз истифодаи муҳоҷиронро дар сохтмонҳо омода хоҳад кард. аммо дар ҳоли ҳозир нарасидани захираҳои корӣ дар майдонҳоро 40% арзёбӣ мекунад. яъне айни ҳол коргар намерасад дар сохтмонҳои Федератсияи Россия. бар зами коргар нарасиданаш боз лоиҳаи бировардание ба хулосаи омадание ки дасткашӣ кунад. ва ин дасткашӣ кардани мақомоти Москав ба хотире мебошад ки ма фикр мекунам, фикри шахсии ма ба ҳамин хотире ки муҳоҷирое ки дар сохтмонҳо кор мекунанд ба 70-80 ҳазор рубл розигии худшона баён мекунанд. яке аз сабабош ма фикр мекунам ҳамие ки муҳоҷиро бояд аз 100 ҳазор 150 ҳазор рубл маош нагиранд. ин мақсад аз назари гуфтаи мақомоти Москва. мисол ин сухани маро шумо хато нафаҳмед. ма ира дар назар надорам ки муҳоҷиро 70-80 ҳазор рубл ойлик биранд. ҳар касе ки чӣ коре мекунад вобаста ба ҳамун кори худаш маош бояд бигирад. яъне мақсад мегирем агар кори вазнин маоши кам дар ҳеҷ ҷо ҳам таврӣ намегирад. кори вазнин бошад ва маошам бояд хуб бошад. ва дар идома боз қайд кардагиянд. ба гуфтаи ноиби шаҳр, бисёре аз муҳоҷироне ки дар Москав кор мекарданд дар давраи беморӣ сафар карданд. аз 120 ҳазор нафар танҳо 40 ҳазор нафар боқӣ монданд. ҳайати коргарони миллӣ низ тағйир ёфт. агар қаблан муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон фаъолона ворид мешуданд, ҳоло онҳо асосан аз Узбекистон ва Қирғизистон меоянд. дар баробари ин дар сохтмонҳо сокинони навоиҳои Москав низ бештаранд. ва инчунин қайд намуданд ки муҳоҷир дар сохтмон аз 30 ҳазор рубл то 56 ҳазор рубл расидааст маошашон. яъне ки маоши муҳоҷирора ноиби шаҳри Москав шарҳ додагие аз 30 ҳазор рубл то 60 ҳазор рубл. ва аммо бисёриҳо аллакай барои 80 ҳазор кор кардан намехоҳанд, афзудааст муовини раиси шаҳри Москав. ва ҳар чизе ки мешавад, худованд мушкилӣ ҳеҷ вақт ба сари муҳоҷирон наёяд. худованд ҳамеша роҳи ҳал барои ҳар як нафаре ки аз ватан дурай пешбинӣ шуда бошад.
орипов раҷаббой нависонда: салом ака, патент накунем мешавад? Патент дар ҳолате ки агар шумо кору фаъолият накунен албатта ки мешавад, лекин дар ҳоле ки кору фаъолият мекунен бе патент кор кунен, дар ин ҳолат мушкилӣ ба сари хитон меояд. Бахаҷон нависонда: брат, агар маълумоти олии тоҷикӣ дошта бошӣ, мешавад ба воситаи пресилени паспорти российскӣ гирифта? Бародари азиз, ин чиза ман худам аз таҷрибаи худам озда шумо мегӯм. Манам низ маълумоти олии ҳуқуқшиносӣ дорам, вале барои пресилени кардан, барои гражданство гирифтан маълумоти олии ҳуқуқшиносии ҷумҳурии Тоҷикистон низ мақсад плюси худша намеёра. Танҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон дипломе ба кор меояд ки ё ба ҳайси омӯзгор боша ё ки духтур боша. Духтур ва омӯзгор метавонанд ки дар муддати кӯтоҳ дар ҳамин программаи пресиления ҳуҷҷатгузорӣ кунанд, ба Федератсияи Россия сафар карда соҳиби гражданства шаванд. Вале дар ҳоле ки агар шумо маълумоти олии Россияра дошта бошед, дипломи Россияра дошта бошед, албатта ки бениҳоят гирифтани шаҳрвандии Россия барои шумо осон мешавад. Миха нависонда: салом алейкум, Сорбон гуфта ки ба воситаи бародар гирифта мешавад гражданство, ин роста ё ки не? Бародари радноид боша, шаҳрвандии Россияра дошта боша, бале мешавад, чӣ ба намешавад? Анушервон нависонда: ассалому алейкум бародар, шумо хуб ҳастед? аҳсан, барои дастгириятон зинда бошед. Худованди бузург дар паноҳаш нигаҳ дорад. ҳазор раҳмати калон шуморам худованд ҳар яктатона нигаҳбон боша ва ман миннатдорам ки дастгирӣ мекунед, мақсад савол пешниҳод мекунед, марам кӯшиш мекунам ки ба саволҳои шумо сари вақт ҷавоб гардонам ва камерам боша манфиати ман ба шумо бирасад. Гулова нависонда: Сорбон, илтимос саволамда ҷавоб гардонед. 20 сентябр бачам Айросия омад, ягон документ надошт, 13 билет дора, рафта метавона, илтимос ҷавоб гардонед. Пешагӣ раҳмат. Ман як чиз озда шумо мефаҳмонам. Шахсиятҳое ки документ надоранд ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданиянд. Вақти сафар кардан як гапае ки баъзе ҳолатҳое ҳаст ки дар дохили аэропорт рейдҳои сахтае проверка мекунанд, бе документҳоро ҳамҷо ябора депорт мекунанд, печат мезананд, роӣ мекунанд. Вале боз ҳаст ҳолатҳое ки абсолютно рейд нестай. аммо шахсиятҳое ки бе документанд, ворам озодона ранги документдоро метавонанд бигзаранд, биёянд, проблемашон нашаванд. Ба ҳамин хотир ин ҳолат варианташ ҳамин гуфтагии мае тоқат тамом. Амриди нависонда: додарҷон, ин бозии шумо барои россияноҳа ё барои тоҷикистониёам ҳаст? Барои ҳамаи бародар, касе ки дар Тоҷикистон, Россия, дар Америка, дар ки ҷое ки қарор дора, метавонад ки ай бозии мо билет бихара ва бахти худша бисанҷа. Барои харидорӣ кардани билет рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран. ҳотам Содиқов нависонда: салом Сорбон, кай роҳи оҳани Тоҷикистон кушода мешавад? Бародари азиз, мутаассифона маълум нест, намедонам. Муҳаммад Юсуф Умар нависонда: беҳтарин, аҳсан ба шумо ба пеш, ҳазор раҳмати калон бародари азиз. Гулова Маҳбуба нависонда: акаҷон худо дар Россияи хело мушкилоти мардуми бечораро ҳал мекунӣ, худо нигаҳбонат буд. Мутаассифона ман айни ҳол дар Россия нестам, дар ҷумҳурии Тоҷикистон, вале худо розӣ боша аз ҳафтаҳои оянда дар Федератсияи Россия қарор мегирем ва боз кӯшиш мекунем ки қонунҳоро хубтар аз худ кунем, ҳуқуқу уҳдадориҳои муҳоҷироро хубтар аз худ кунем, пешниҳод бикунем дар ҳама шахсиятҳое ки дар муҳоҷират қарор доранд. Ауе нависонда: салом акай Сорбон, ай Тоҷикистон коғази ваксина бигирӣ, дар Россия ба кор мерава, илтимос ҷавоб тен ака. ай Тоҷикистон, яъне ҳамун ҳуҷҷати ваксина, дитта ваксина споридагӣ бошӣ, бале ба кор меояд, фикр мекунам. ва бо ин рӯзои наздик мо худмон ба Россия сафар дорем, ҳамун коғаз ба кор меояд дар ҳақиқат ё ки намеояд, баъд видео мекунем, ҳамаша мегӯем чӣ хел сафар мекунем. умуман дар бораи рафтанмон бисёр чизҳоро ба шумо аз наздик мебинему, мегӯем ки чӣ гуна ҳолатҳо будай дар ҳақиқат. Сил нависонда: салом бародар, ҳамин авф аниқай мораи Россия меган ҳуяй, Тоҷикистон меган маҳкамаи суд надорем. агар ки Федератсияи Россия бига ҳуяй, значит ҳуяй въезди шумо. Дима МС нависонда: салом алейкум акай Сорбон, саломат бошӣ, гапи ҳар каса аҳамият натеб ба пеш. ака ҳамин кӯдака то чанд солара оварда мешава ва нархи билетошон чандия, 50% ё ки не? Бале, ширкатҳое аст ки 50% мегиранд ва боз ширкатҳое ҳастае ки 70% мегиранд ё 60% мегиранд. дар умум бигирем, агар 100% намегиранд ай кӯдаки майда. Раҷабов нависонда: ака 17 солада худаш ба худаш давернус гирифта мешава барои Москваравӣ. Нафаҳмидам, худаш ба худаш чиро дар назар доред? яъне падару модар давернус метавон бародар. бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва ягон саволи иловагӣ боша метавонед ки дар комментария саволотона бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.